ҷамшед, ба фикри шумо кадом омилҳо мустақилияти судҳо дар Тоҷикистон зери суол мебарад? омилҳо гуногун ҳастанд ва асосӣ мисол мо метавонем гуфта, ки ин омили асосӣ интихоби судяҳо, барканор кардани судяҳо ва давоми иҷрои онҳоро нигоҳ доштану назорат кардани онҳо мебошад. Мисоли оддӣ, суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақоми олии судягӣ дар Тоҷикистон аз тарафи раиси як ҳизб таъин карда мешавад. ин дар давлати демократӣ мумкин нест ва ба ҳамагон маълум аст, ки агар аз тарафи ҳизбе таъин карда шавад судяҳои суди олӣ, ки дигар судяҳои зиндои поён аллакай бо пешниҳоди суди олӣ таъин карда мешаванд, аллакай онҳо ин судяҳои таъиншуда манфиат ва тарафи ҳизбе ки онҳоро таъин кард онро нигоҳ мекунанд. дуюм ин аст, ки судяҳои Тоҷикистон дар ҳолати баровардани қарорҳои худ вобастагии сахт доранд аз мақомоти қудратии Тоҷикистон. мисол мо оварда метавонем, ки дар таҷрибаи кории мо чунин мушоҳида шудааст ва айни ҳол дар Тоҷикистон ҳам ман боварии комил дорам, ки давом дода рафта истодааст, ки масъалаи таъин кардани чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс. мисол судяҳои Тоҷикистон умуман ягон талаботи қонун ё ин ки талаботи пленуми суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 20 аз 2013 сол ва талаботи моддаи 102 кодекси мурофиаи ҷиноятиро умуман аз муфаттишон, аз прокуророе, ки дархости муфаттишро оиди татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс дастгирӣ мекунанд, талаб намекунанд. барое ки дар қонун навишта шудааст, ки бо пешниҳоди ин дархост барои татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс аз тарафи тафтишот бояд маълумоти дақиқ пешниҳод карда шавад, ки ҳамин ашхос, ҳамин гумонбаршуда имконияти гурехтан аз манзил, имконияти пинҳон кардани ҳуҷҷатҳоро дорад, имконияти фишор овардан ба шоҳидон ё ки ҷабрдидаҳо дорад. вале дар тафтишоти мо, дар тамоми мақомоти мо дархостҳо қолабӣ як қолаб нависта мешаванд ва фақат ном ва фамилияи ашхосе, ки нисбати чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда мешавад, иваз карда мешавад. мешавад, ки аз таҷрибаи шахсӣ як нафар хулосабарорӣ кард ва дар бораи кулли як сохтор баҳогузорӣ намуд? бале мешавад, барое ки агар мо дар маҷмӯъ гӯем, ки як чизро баҳо диҳем, бояд аз ҷузъиёти он назар кунем. он чизе ки ман гуфтам, ин фақат таҷрибаи як адвокатии ман ҳаст, вале ки садҳо нафар адвокатҳое ҳастанд, ки маҳз ҳамин ҳодисаҳо нисбати зерҳимояи онҳо шудааст ва ҳамагон ҳам медонанд, дар расонаҳоро ин масъалаҳо чоп мешаванд, ки мустақилияти судяҳо зери шубҳа аст, барое ки барои баровардани қарор онҳо ҳамеша бояд ба ягон кас машварат кунанд, бо раиси худашон ё ки ба он муфаттиш ё ки прокуроре, ки ин чизро вай кардааст, пешниҳод кардааст айбномаро. мисоли дигар ман метавонам гуфта, дар парвандаи Бузургмеҳри Ёров мисол. дар парвандаи Бузургмеҳри Ёров дида мешуд, ки аллакай аз аввал мустақилияти суд вайрон карда шуда буд, чунки бо вайрон кардани талаботи қонунгузорӣ, яъне ки эҳтимолияти бегуноҳӣ яке аз принсипҳои асосии мурофиаи судӣ, аллакай баъди 2 рӯзи боздошти Бузургмеҳри Ёров дар расонаҳои расмии мақомоти қудратии Тоҷикистон, вазорати корҳои дохилӣ, аллакай Бузургмеҳр ҳамчун ҷинояткор эътироф шуд, ном ва фамилияи ӯро пешниҳод карданд, сабтҳои гуногунро пешниҳод карданд ва аз мардум даъват карданд, ки шумо омада нисбати Бузургмеҳр нишондод диҳед. ҳангоме ки судя ин наворҳоро дар телевизион дар хонааш мебинад ва аллакай субъективна ҳамин хел дар фикраш хулоса аллакай мебарорад, ки ин инсон ҷинояткор аст. ва дуюм, яке аз номустақилияти судяҳоро ман дар шумо гап занам, ин ба русӣ визуально мегӯянд, яъне ки бо биниш. вақте ки мо ба толори суд медароем, аллакай мебинем, ки мардум чӣ хел шиштаанд, судя дар куҷо аст, айбдоркунандаи давлатӣ дар куҷо аст ва айбдоршаванда дар куҷо аст. ҳоло он ки ӯ ҷинояткор эътироф нашудааст, вале ӯ дар пушти маҳбас аст. ин ҳам як таъсир мерасонад барои баровардани хулосаи судя, чунки вай аллакай мебинад, ки одамро бо наручник овардан, одам дар паси панҷара ҳаст ва он маводҳое, ки дар пеши ӯ оварда шудааст, пурра гӯё тасдиқ мекунанд, ки ҳамин шахс гунаҳгор аст. мустақилияти судё дар ҳамин аст, ки номустақилиятшон дар ҳамин аст, ки судяҳои мо умуман
тафтишоти судиро пурра намегзаронанд. Фақат такя ба он далел ва пешниҳодое ки мақомоти тафтишот кардааст ба онҳо такя мекунанд.